Ассалому алейкум ҳамдиёрони азиз. Имрӯз 27 июни соли 2021 мо ба шумо пешниҳод мекунем давоми таҷрибаи пайванди тарбуз дар кадуро, яъне тарбузкадуро. Дар қисмате ки ҳозир ман ба навор гирифта истодам, дар қисми пешаш ана инҷада, ана ҳамин қадарда ин тарбуз аз донаи худаш буд. Майда кунам. ана ин қисмат донаи худаш буд, кам баста аст. мана нашунамояш ҳамин хел ҳаст. як дона бастагӣ аст, ман ба шумо ҳозир нишон медиҳам. анамҷа як дона тарбуз аст, дисудед дар таги гул. як дона тарбуз аст, аз пиёла калон шудааст. анакун меравем дар қисмати тарбузҳои пайвандӣ. ин каду аст. мана ин пайвандӣ нестан ино. ин тарбузҳои аз худашон шинондагӣ ҳастанд ва инҷа мо ҳандала харбузам шинондем. харбузаҳо бисёр авҷи хушрӯ доранд. акун мебинем чӣ хел мешавад. анамин қисмати пайвандиаш омадем. тарбузҳои пайвандӣ аввалаш надорад ва баъд меравем. ана мо як мушкилӣ дорем, оиди додани об. оиди додани об як мушкилӣ дорем. барои ҳамин болои тарбузҳоро, болои решашро бо хас пӯшондем ва имрӯз об дода истиштем. мана оби қатрагӣ бинед. оби қатрагӣ чӣ хел дар биқини решаи тарбуз чакида истодааст. оби қатрагӣ метиҳем. мо дар як ҳафта як бор об метиҳем, ҳарчанде ки ба тарбуз дар ҳар як 3 рӯз об додан дар кор. ва ман ба шумо ҳозир акун бастани тарбузро нишон метиҳам. мана якумашро мана бинед фарқияти вай тарбузу ин тарбузро. ин тарбуз аллакай хеле калон шудааст. ин тарбуз дар пайвандӣ аст. ана якта меравем давомаш. мана инҷо аллакай якти дигар калонияшро бинед, фарқияташро. ҳамашон тарбузи гӯё ки як рӯз буданд. мана инҷоба ҳаст. дар онҷо якта тарбуз аст. ҳозир мебинем. ана инҷа якта тарбуз умуман калон шудааст. мана бинед. ин ман 15 рӯз пеш шумо ба нишон дода будам, 2 ҳафта пеш. мана бо тарбуз. акун агар ки тарбузи мо калони бад нашавад, ба таҷрибаи мо нахандед, чунки ман аз об танқисӣ мекашам. дар як ҳафта 10 рӯз як бор об метиҳам ки ин барои тарбуз камӣ мекунад. ана инҷа дута будааст. якта дута тарбуз. нашъонамои тарбузе ки дар каду пайванд мекунем, назар ба тарбузи аз онак шинондагӣ фарқият мекардааст. ин тасдиқ шуд. мана инҷа ба тарбуз аст. бома инҷа бам тарбузча аст. тарбузи пайвандӣ бисёртар бастааст. назар ба тарбузи аз дона шинондан, тарбузи пайвандӣ бисёр бастааст. дидед, ман ба шумо ҳар якташ якта нишон дода шудам. якта нишон дода шудам. фарқияташ калон. пайвандӣ назар ба донагӣ. аз сабаби беобӣ мо азоб мекашем. ана ин тарафаш мебиёд тарбузе ки аз дона шинондам. хай нашунамо карда истодааст. тотирамо иноам мебанданд. ана ҳамин хел ман ба шумо нишон додам нашъунамои тарбузи пайванд дар кадуро. ба имрӯз ман 2 ҳафта пеш нишон додагӣ будам. тарбузчаҳо аз ин тарбуз майда буданд. ёдатон бааст, аз ин тарбуз майда буданд. имрӯз калон шуданд ва нашъунамои хуб доранд. аз об мо танқисӣ мекашем. ҳамаи аз об танқисӣ накашем агар бениҳоят хуб мешавад. ба диққататон раҳмат. то наворҳои оянда.